салому алейкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия Наргиз Шарифзода. امروز در شهر دوشنبه وخوری ستادهای مقامات سرحدی دولت‌های اشتراکچی اتحادیه دولت‌های مستقل برگزار گردید. در وخوری سرداران ستادهای جمهوری‌های تاجیکستان، ارمنستان، بلاروس، قزاقستان، قرغیزستان، فدراسیای روسیه، ازبکستان و راهبر خدمات هماهنگسازی شورای فرماندهان قشرهای سرحدی دولت‌های اشتراکچی اتحادیه دولت‌های مستقل اشتراک کردند. اشتراکچیان جلسه مسئله‌های مستحکم نمودن سرحد بیرونی اتحادیه دولت‌های مستقل از جمله سرحد دولتی تاجیکستان و افغانستان استفاده بر تجهیزات موثر در محافظت سرحد دولتی را مورد تحلیل و بررسی قرار دادند. همزمان راهبران هیئت‌ها اوید به مبادله تجربه در سمت حفظ سرحد و پیشگیری از قاچاق ابراز نظر نمودند. بخشیدن گناه بهترین خصلت انسانی است و همین خصلت‌های بشردوستی و انسانپروری در محور سیاست راهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان قرار دارد. تطبیق قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو در قلمرو مملکت ادامه داشته تا امروز از مؤسسه‌های اصلاح اجرای جزای جنایی 2600 نفر به آزادی برآمد. جریان آزاد شدن محبوسان عفو شده از مؤسسه اصلاح یاس سه کسر یک واقع در شهر دوشنبه در گزارش صدرالدین سراج‌الدین و اهل‌دین کریم. در اساس قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو از 25 اکتبر سال 2019 باز 169 نفر از جمله 127 نفر با جنایت درجه میانه، 34 نفر وزنین و 8 نفر با جنایت مخصوصا وزنین از مؤسسه اصلاحی یاس سه کسر یکی سرریاست اجرای جزای جنایتی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان به آزادی برآمدند. تا امروز از مؤسسه اصلاحی تربیوی سه کسری 12 که در اونجا نوبالغان ادای جزا میکنند 60 نفر نوبالغان به آزادی برآمدند. از مؤسسه اصلاحی 3 دروب کسری 7 که در اونجا سابق کارمندان مقامات حفظ حقوق و نظامی ادای جزا داشتند 47 نفر به آزادی برآمدند که از اینها 7 نفرشون جنایت‌های سوسری اکستریمیستی تروریستی صادر کردگی میباشند. از مؤسسه اصلاحی نظامش پرسید 3 کسری 4 558 نفر محکوم شدند به آزادی برآمدند که از اینها 338 نفرشون جنایت‌های اکستریمیستی تروریستی صادر کرده میباشند. من امروز از مؤسسه اصلاحی نظامشون سختی 3 کسر 1 و 3 کسر 2 محکوم شدگان آزاد میشوند که از این 3 کسر 1 169 نفر، 3 کسر 2 186 نفر به آزادی میبرآیند. قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو در مملکت در دوران صاحب استقلالی مراتبه‌های زیاد است که با تشبث به واسطه پیشوای ملت محترم امام رحمان قبول و تطبیق می‌گردد. در سالهای استقلالیت و با اقدام‌های بشردوستانه راهبریت عالی مملکت زیاده از 120,000 محکوم شده عفو گردیده است. با مدت 144 قسمی دو مولای جزای 3 سال 4 ماه در کلونای دارای اصلاحی نظام سخت ادای مولای جزا کرده استاد محترم جناب عالی امام رحمان بخش جزا را عفو قرار برآورد. قانون شد در جمهوری تاجیکستان پیش میاد که مدت 10 ماه آزاد شده سرمایه‌دارای نظامش سخت. ما محکوم شدگان از قبول شدن عفو شاد شده مینداری خود را از نام تمام محکوم شدگان خویش تباران و دیگر نزدیکانمان با پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام رحمان بیان مینمایم و در آن خصوص اظهار مینمایم که نوابسته از جنایت‌های صادر نموده اما غمخوری‌ها نسبت ما و اهل و عیله ما نموده است. از نام خود صادقانه مقصد وعده میدیم که دیگر دست به کارهای ناشایان صادر نمودن جنایت دست نمیزنیم. هر کاری کردم پشیمان شدگیم. برم برام مقصد کار کردم برای زن و فرزند گرفتم پدر مادر پدر نداد ترما بودیم مرد همه خیش تبارون مرد ترما دادیم برام که زن گرفته فرزند پای زندگی میونه بسته انتخاب میکنیم رای رو سر. یادآور میشویم که سال 2016 در زمینه قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو تنها از مؤسسه اصلاحی یاس سه کسر 1 174 نفر محبوس به آزادی برآمده بود. مینداری خود را یا واسطه با جناب عالی میرسانم که چنین غمخواری نسبت ما نسبت پدر و مادر ما نسبت فرزندان ما غمخواری کردن ما را به همه عفو ما آزاد کردن. ما با یک مقصد اومدیم که در آینده با برآمده به آزادی پیش زن فرزند خود بعد تاجیکستان عزیز خودمون در آبادی تاجیکستان عزیز خودمون سهم خود را بگذاریم. از خود کرده خود پشیمان هستم. از جوانان خواهش دارم که به همین کیدارهای بد دست نزنند. خوشحالی پدر و مادر، برادر و خواهر، فرزند و دیگر نزدیکان و پیوندان عفو شدگان در نزد مؤسسه اصلاحی مذکور حد و کنار نداشت.
مثلا 186 کتی دمیجا 20 سال مهلت گرفتم شتگی بودیم سال 16 سال شتا بودم خیلی پدر مادر دیدگی نبودیم اینا همه ما را نگاه داره فرزندو همه نگاه داره بعد 16 سال نخونه رفتستم پیش پدر مادر میریم پیش اوچم میرم اوچم نگاه داره میریم رحمت و جناب عالی محترم امام علی رحمان در نزد مؤسسه اصلاحی یاس کسر یک صدها نفر نزدیکان و پیوندان آزاد شدگان جمع آمدند. هر کدام او میخواست هر چیز زودتر و بعد سپری گردیدن سالهای انتظاری والدین، فرزند و یا برادر و نزدیکترین شخص خود را به آغوش گیرد. با اظهار منتداری از بخشش گناه جنایتکاران از جانب رهبریت دولت و حکومت نزدیکان و پیوندان از محبس آزاد شده شکرگزاری نموده ابراز داشتند. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام رحمان در عرفه تجلیل جشن بزرگ 25 سالگی کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان اقدامی را پیش گرفتند که نظیرش را تاریخ بشریت یاد ندارد. بالاخره دروازه مؤسسه اصلاحی بازگردید و دیداربینی افشودگان با نزدیکان و پیوندان خویش به لحظه‌های ناتکرار و سرشار مهر و محبت، صمیمیت و قدر و قیمت انسانی تبدیل یافت. خدا جان همه مادرها را خرسنگ کنه ما ای جناب عالی منت داریم هم غم فرزندای ما را خورد فرزندای ما را برو هزار رحمت به جناب عالی که رحمی فرزندای ما را خرسندی خدا جان با اقبالش کنه برای روز هدایتشون کنه خدا جان اقبال آبروشون بده کوشش میکنیم که دیگه یگان رای بده نروند. در برابر نفرانی بددزدی و قلاب دست داشته اینچنین افراطگرایان گمراهان فریفته هر گونه حزب و حرکت‌های نامطلوب شده و نفرانی به تبلیغ نقشه و هدف‌های ناپاک اشخاص جنایتکار توسط شبکه‌های اجتماعی مشغول گردیده نیز به آزادی برآمدند و هر کدام او از کرده خود سخت پشیمان میباشد. آنها اکنون انتخاب راه راست و در نزد پیوندان خاصه پدر و مادر، خواهر و برادر و زن و فرزند زندگی نمودن را بهترین نعمت می‌حسابند. میناداری خود را با جناب عالی پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت می‌رسانم که برای ما مثال غمخوری کرده همچون برای فرزندان ما برای زن و فرزندان ما هم غمخوری کردن. فهمیدم مثال با همین راه رفتم با همین اکستریمیستی جنایت خصوصیت اکستریمیستی داشته صادر کردم از کرده خود پشیمانم نقشه دارم که در آینده راه راست رو مثال پیشم بکنیم مثال زندگی آسایشته قطعی زن و فرزندمون مثال پدر مادرمون قطعی که مثال زندگی خوب کنیم. 169 نفر محکوم شدگانی که نسبتشان قانون عفو تطبیق گردید ساکنان گوشه و کنار گوناگون مملکت از جمله 74 نفر از ولایت ختلان، 3 نفر از ولایت سوخت، 5 نفر از ولایت مختار کوهستان بدخشان، 40 نفر از شهر دوشنبه و 47 نفر از ناحیه‌های تابع مرکز میباشند. این عفو از دیگر عفو کلا فرق میکند و بیهوده نیست که این عفو رو عفو طلایی نام میکنند به خاطر اینکه این زیاده از 20000 نفر محکوم شدگان شخصانی که جنایت صادر کردند تطبیق کرده می شود. بخشش گناه بهترین خصلت انسانی است و همین خصلت‌های بشردوستی و انسان پروری در محور سیاست رهبریت دولت تاجیکستان قرار دارد. با وجود آنکه این نفران با صادر نمودن جنایت به خلق ضرر مادی و معنوی و اینچنین جانی و جسمانی رسانیدند از جانب پیشوای معظم ملت محترم امام رحمان بخشیده شدند. از این رو به قدر خصلت‌های نجیب رسیدن و انتخاب نمودن راه راست وظیفه اولین درجه برای هر نفری عفو شده به خصوص نفری خودشناس و خودآگاه محسوب می‌یابد. و مود 200 قسم 4 مولات جزا 22 سال ما از محترم جناب علم ندوری خود را اسپاس میکنم که ما را همین مقصد است غمخوری که رحم ما را و رحم پدر مادرای ما را خورد شکرانه همین وطن میکنیم شکرانه همین آزادی میکنیم شکرانه همین دولت تینجی را میکنیم. آزادی یک نعمت است برای همه ما نزد پدر و نزد مادر نزد همسر و فرزند برای ما یک نعمت است. قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو این نوبت در اساس پرینسیپ انسان دوستی به مناسبت 25 سالگی کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان قبول گردیده تطبیق آن در قلمرو تاجیکستان ادامه دارد. قانون مذکور نسبت به زیاده از 20000 شخصانی جنایت صادر کرده از جمله نسبت به نابالغان، زنان، معیوبان، شهروندان خارجی و دیگر شهروندان تطبیق می‌گردد. صدرالدین سراج‌الدین اهل‌الدین کریم برای برنامه اخبار.
идомаи ахбор. Аз ҷониби асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба ниёзмандон ва нафарони маъюбу бесарпаноҳ пайваста ғамхорӣ зоҳир гардида ба онҳо ҳамаҷониба кӯмак расонида мешавад ки аз тадбирҳои бузурги башардӯстонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Дар доираи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара шахсони саховатпеша дар баробари самгузорӣ дар тадбирҳои рушду ободонии деҳот ҳамчунин дар анҷом додани амалҳои хайру савоб иштирок менамоянд. Дар доираи ҳамин тадбирҳо дар деҳаи Хоҷа Шақиқи Балхи деҳоти Себистони ноҳияи Данғара ба оилае ки 4 нафар маъюб дошт манзили истиқоматӣ бо ашёи зарурии рӯзгор сохта тақдим карда шуд ки аз амалҳои накӯю хайру савоб ва шоистаи ибрат мебошад. Самандар Искандарзода гузориш медиҳад. дастгирии эҳтиёҷмандон бахусус оилаҳое ки нафарони имконияташон маҳдуд ва нотавон доранд дар меҳвари сиёсати башардӯстона ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар пайравӣ ба ташаббусҳои хайрхоҳона ва иқдомҳои башардӯстонаи пешвои муаззами миллат тадбирҳои дастгирии оилаҳои ниёзманд дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҳам дар доираи нақшаҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат меёбад. дар идомаи татбиқи ҳамин сиёсати башардӯстона ва тадбирҳои ободонӣ дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатнон барои оилаи Раҳмон Юсуфалиев манзили нави истиқоматӣ сохта шуд. манзили истиқоматӣ барои ин оила аз ҷониби шахсони хештаншиносу саховатпешаи ноҳия дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардида тақдим карда шуд. من چون معیوب دارم 2 یکم گروه 2 دویم گروه پیشتر حالت خانه استقامتیم صدماوی قرار داشت. من از نام خودم به جناب عالی اساسگزار صلح و وحدت امامعلی رحمان منتداری خود را بیان میکنم که 4 معیوب مرا به نظر گرفته به من خانه زمانوی کده دادد. هزاران هزار رحمت به پیشوای ملت. раҳмон Юсуфалиев сокини деҳаи Хоҷа Шақиқи Балхии ноҳияи Данғара дар оила 4 фарзанди маъюб дорад. барои ин оила бунёди манзили истиқоматӣ мушкил буд. ин дастгирии роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шодию нишотро дар ин хонавода афзун намуд. дар замони соҳиби истиқлолӣ таъмини зиндагии шоистаи мардум дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми хоса дошта табақаи эҳтиёҷманди аҳолӣ пайваста дастгирӣ меёбанд ва барояшон шароиту имконияти мувофиқи кору зиндагӣ фароҳам оварда мешавад. ин дастгирию тадбирҳои ҳавасмандгардонӣ шукргузории ҳар як нафарро бештар ва сокинони мамлакатро аз зиндагӣ бо саодат баҳравар месозад. ҳамин аст ки имрӯз нафарони дорои имконияти маҳдуд эҳтиёҷманд будани худро эҳсос накарда дар фазои сулҳу оромӣ зиндагӣ менамоянд ва таҳти ғамхориҳои ҳамешагии ҳукумати мамлакат қарор доранд. من 80 ساله شدم. در تاریخ این خیل آدمی صاف دل، این خیل آدمی رحم دل دیده نمیشد. در زمان سر قدرت آمد وضعیت بسیار سخت بود. در بودجه دولت یگام تنگی نبود. این پیشوای ملت غیرت کرده همین جمهوری را به یک جمهوری پیشرفته تبدیل داد. این خدا نظر کرده گیای. همین خلق تای قناعت گرفت، گریزه ها را گرفت آورد. هزاران رحمت با پدر و مادرش که این خیل فرزند تربیت کرده. الها پروردگار جناب عالی در بالای سر ما دایم ما جلوگر شود. дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатнон дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва омодагии шоиста ба таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари вусъат доштани тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ҳамзамон маъюбону ниёзмандон аз ҷониби шахсони хайрхоҳу ватандӯст дастгирӣ меёбанд. ҳамаи ин собитгари он аст ки сокинони мамлакат зери роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон асолати таърихии худро ҳифз карда ҳамчун ворисони гузаштагон ободонию бунёдкорӣ ва дастгирии ниёзмандонро пешаи худ қарор додаанд. тадбирҳои бузурги ободонию бунёдкорӣ дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон.
дар деҳоти Пушинг ба истиқболи ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи нақшачорабиниҳо бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ тадбирҳои бунёдкорӣ бо маром идома дорад. Дар доираи корҳои ободонӣ бо саҳми соҳибкорони ватанӣ дар деҳаи шаршари ҷамоати деҳоти Пушинг беш аз 3 километр роҳи мошингарди Шаршар Пушинг пурра таъмиру навсозӣ гардида мавриди истифода қарор гирифт. гузориши ҳамкорони мо. роҳи мошингарди Шаршар Пушинг ҳанӯз аз соли 1987 боре ҳам таъмир нагардида буд ва ронандагону мусофирон дар тамоми фасли сол ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мешуданд. раҳи мо дар соли 87 асфал пуш карда буданд. Дигар то ба ҳамин сол ягон таъмир дидагӣ набуд. раҳо дар ҳақиқат валангор буд. вақте ки як ҷо марг мешид, мурда мешид, тӯй мешид, тамошо мешид, намеёфтем мошине ки моро бубарам ба манзили худмон. мо таксиҳои дигар ҷора мегуфтем, қимат мегуфтанд. аз аввалҳои зимистон то аввалҳои баҳор умуман дар ин роҳ рафтан қим буд. як бор ду бор мегузаштид аз ин роҳ мошинҳо валангор мешуданд, таъмир талаб мешуданд. қисмҳои эҳтиётӣ мошинҳоро иваз мекардем, маблағҳои зиёд сарфа мекардем барои таъмири он. 40 сари соли ма дар ҳаминҷа зиндагӣ мекунам. мо пешо занако ҳомила буданд, мерасанд дар раҳо таваллуд мекарданд, ай раҳо мегаштем меомадем, мошин набуд, гап намегирифтанд. мошинҳо омада шабҳо дар ҳамин байни роҳҳо мемонданд. ба воситаи аспҳо мекашиданд, мошинҳоро ба тракторҳо мекашиданд. шабҳо мемонданд, мардум пиёдаву кашола мерафтанд. маргу мурда мешид, пиёдаву кашола мерафтем, то мерафтем дайрон мекардем. бунёди роҳи мошингарди деҳаи Шаршари ҷамоати деҳоти Пушинги ноҳияи Дангараи вилояти Хатлон идомаи татбиқи иқдомҳои бузурги созанда ҷиҳати бо дастовардҳои назаррас истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва амалишавии ҳадафҳои солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба ҳисоб рафта, раванди бунёдкорӣ дар ин деҳа минбаъд низ вусъат дода мешавад. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат ва саҳми соҳибкорони ватандӯст деҳаи Шаршар ба пешравиҳои назаррас ноил мегардад. дар баробари роҳи Шаршар Пушинг ҳамзамон дохили деҳамон 1500 метр сангфаш карда шуд бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ. масофаи роҳи навбунёд байни деҳаҳои Шаршар ва Пушинг 3 километру 200 метр ва паҳноияш 4 метрро ташкил дода деҳаи Шаршарро бо деҳаи Пушинг мепайвандад. роҳи автомобилгарди Шаршар Пушинг дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бо сатҳу сифати баланд бунёд шуда тӯҳфаи арзанда ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ барои сокинони деҳаи Шаршари ҷамоати деҳоти Пушинги ноҳияи Данғара ба ҳисоб меравад. ба Пушинга пиёда мерафтем, қадам зада азоб мекашидем, оли 100 бор шугр ами меброи таксиҳо ҳаст, мошино ҳаст, мебарам ба манзилта ки ҷое ки бурай, бо ба бегаҳ ба хоната мерасӣ, меоӣ. Дигар ҳечи азоб нест, танқисӣ нест. оби нӯшокӣ надошт. чашмае буд ки ами чашма хело чиқир буд, дур буд. кӯдакомон азоб мекашиданд. чандин боро 20 литромон меғелид, азоб мекашидем. 1000 марта шукронаи ҷаноби олӣ ки мо соҳиби овшам шидем, соҳиби роҳшам шидем, соҳиби мактаб, соҳиби балинса. ҳозир мо азобам намекашем ба балинса рафтан. аз тадбири навбатӣ ки аз ҷониби соҳибкорони бонангу номуси ноҳияи Данғара пайваста баҳри беҳдошти сатҳи зиндагии мардуми деҳот ва фароҳам сохтани шароити арзандаи кору хизматрасонӣ тадбирҳои наҷиби созандагӣ анҷом дода мешавад, сокинон изҳори хушҳолӣ намуда вусъати иқдомҳои созандагиро онҳо дар навбати аввал аз таваҷҷӯҳ ва натиҷаи дастгириву ғамхориҳои роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат нисбат ба рушди деҳот медонанд. ҳамаи мушкило рафт шиданд. ба мақсади деринтизор мо расидем. шукргузорӣ аз замин сарвари давлат, шукргузорӣ аз замин тинҷию оромии давлат мекунем ки деҳаи мо рушд карда истодааст. мушкилие ки дар пеш доштем ҳама паси сар шуд. мо ба роҳи ободӣ рафта истодем.
марҳилаи аввали корҳои сохтмонӣ дар ин масир моҳи майи соли ҷорӣ оғоз гардид. барои ба талабот мутобиқ сохтани ин масир нахуст роҳ бо ҷалби техникаву механизми соҳавӣ тахту ҳамвор гардида қабати он бо истифода аз сангу шағал мустаҳкам карда шудааст. дар идомаи корҳои таъмиру навсозӣ ҳамзамон қитъаҳои садамавии роҳ ки ҳангоми боришоти аз меъёр зиёди барфу борон ва сел зуд вайрону валангор мегардид мустаҳкам ва дар онҳо қубурҳои обгузар гузаронида шуда сифати он барои солҳо боз хизмат намудан кафолат дода шудааст. мунфаршкунӣ дар ин қитъаи роҳ бо ҷалби беш аз 30 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ ва техникаву механизмҳои замонавӣ ба анҷом расонида шуда барои дар ҳолати хуб нигоҳ доштани он дар тамоми фасли сол сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ҷалб карда мешаванд. беҳтар намудани сатҳи хизматрасонии роҳу нақлиёт ва фароҳам сохтани шароити арзандаи зисту зиндагонӣ ба аҳолии деҳот яке аз ҳадафҳои олии давлат ва ҳукумати мамлакат ба ҳисоб рафта дар ин самт тадбирҳои созанда марҳила ба марҳила анҷом дода мешавад. шукронаи тинҷии мамлакатамон ифтихор аз сарвари давлатамон мекунем ки бо дастгирию ғамхорӣ пешвои миллат роҳи мо асфалтпӯш карда шуд. мо акнун аз имрӯз эътиборан озодона дар ин роҳ бе ягон монеа рафтуҳо мекунем, танқисӣ намекашем. он маблағҳое ки зиёдатие ки дар таъмири мошинҳомон сарфа мекардем пасандоз шуда ба рӯзгори оиламон сарфа мекунем. ин як беҳбудӣ аст. дар деҳаи шаршар бо саҳми соҳибкорон 1.5 километр роҳҳои дохилӣ сангфарш гардида ҳамзамон корҳои сохтмонии муассисаи нави таълимӣ бо сатҳу сифати баланд идома дорад. ҳазорон ҳазор бор шукронаи сулҳ ваъдат мекунам, шукронаи ҷаноби олиро мекунам ки худованд моро соҳиби роҳҳои хушрӯ кард, соҳиби ов карданд. аз ов мекашидем ай ов бемактабӣ то синфи 3 мехондам фарзандомон то 11 шидай мактаб. ина бо мактабои нав бошидеста ҳам соҳибкоро кардеста. мактаби замонавии дуошона ки дар як бас ба теъдоди 240 нафар хонанда ба таълим фаро гирифта мешавад дар арфаи анҷомёбист. маврид ба таъкид аст ки барои бо дастовардҳои назаррас истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва анҷом додани иқдомҳои бузург дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷамоати деҳоти Пушинги ноҳияи Данғара бо саҳми соҳибкорони ватандӯст тадбирҳои бузурги созандагӣ анҷом дода шуд. ҳамин гуна ободонию бунёдкорӣ дар воқеъ имконият фароҳам меорад ки сатҳу сифати зиндагии аҳолии деҳот беҳтар гардида дар ин замина рушди бештари деҳоту маҳаллаҳо таъмин карда шавад. зоҳиршоҳи Тағоимурод, Озари Фатҳулло, ноҳияи Данғара, ахбор. саҳми соҳибкорони ноҳияи Нуробод дар раванди тадбирҳои ободонӣ назаррас аст. аз ҷумла соҳибкори маҳаллӣ Хуршед Собиров дар доираи корҳои ободонӣ 5 километр роҳи маҳаллиро таъмиру асфалтпӯш намуд. гузориши Эдигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. дар ноҳияи Нуробод ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагӣ ҷараёни тоза касб намуда, дар раванди ободониҳо соҳибкорони ватанӣ низ саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. аз ҷумла дар партави корҳои ободонӣ соҳибкори маҳаллӣ Хуршед Собиров шурӯъ аз шоҳроҳи мошингарди байналмилалӣ ба масофаи 5 километр ва паҳнои 7 метр роҳи маҳаллӣ деҳаи Хумдонро ки солҳои тӯлонӣ ба таъмири асосӣ эҳтиёҷ дошт, баъде аз навсозии қисматҳои харобгаштаи маҳаллаи аҳолинишин коргарон роҳро пурра асфалтпӯш намуданд. дар асоси дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ободии диёрамон саҳми арзандаи хешро гузошта истодаем. натиҷаи ҳамин иқдомҳои нек ва дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат буд ки мо роҳи деҳаи Хумдонро ки ҷамоати деҳоти Хумдонро бо маркази ноҳия пайваст мекунад таъмир ва мунфарш намуда истодаем. масолеҳ барои таъмиру мунфарш кардани роҳҳои маҳаллӣ асосан дар корхонаи асфалтбарории мавзеи сарипули ноҳияи Нуробод омода мешавад. айни ҳол барои таъмиру барқарорсозии роҳҳои ҳудуди ноҳия 2 адад корхонаи асфалтбарорӣ фаъолият дошта вобаста ба талаботи муассисаҳои роҳдорӣ, ташкилоту идора ва соҳибкорони маҳаллӣ масолеҳи хусифат омода карда мешавад. ин аст ки барои анҷоми таъмиру барқарорсозии роҳи мошингарди деҳаи Хумдон 14 нафар коргарон ва 8 адад техникаҳои гуногунтамғаи соҳавӣ ҷалб гардиданд то асфалтпӯш кардани роҳ дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати баланд ба анҷом расонида шавад. таъмиру асфалтпӯш кардани роҳи деҳаи Хумдони ноҳияи Нуробод шаҳодат аз раванди босуръати корҳои созандагӣ ва ободонӣ ба истиқболи ҷашни фархундаву мубораки 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳодат медиҳад ки сокинони ин гӯшаи дурдасти Кӯҳистон дастаҷамона дар бунёди даҳҳо иншооти таъиноти гуногуни хоҷагии халқ ба хотири рушди деҳот ва таъмини зиндагии шоистаи мардуми деҳаву шаҳраки кишвари азизамон саҳми босазои худро гузошта истоданд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. идомаи ахбор. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо мақсади бемушкилӣ гузарондани фасли зимистон тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. аз ҷумла дар шаҳру ноҳияҳои Хуросон, Ҷалолиддини Балхӣ ва Бохтар бо захираи сӯзишворӣ ва анҷом додани дигар корҳои мавсимӣ дар ташкилоту корхонаҳо ба зимистонгузаронӣ омода мебошанд. гузориши хабарнигорони мо. дар ноҳияи Хуросон ҷиҳати мақсаднок гузарондани давраи зимистони навбатӣ тадбирҳои хуби иқтисодӣ роҳандозӣ шудааст. қабл аз ҳама барои дастрасӣ ва харидории маводи сӯзишворӣ маблағҳои зарурӣ ҷудо карда шуда бахши мактабу маориф ва иншооти тиб бо ангишти сифатнок таъмин карда мешавад. бо мақсади омодагӣ ба соҳаи иҷтимоии ноҳияи Хуросон дар бюҷети маҳаллии ноҳия дар соли 2019 ба маблағи зиёда аз 400 000 сомонӣ маблағ пешбинӣ шудааст. то имрӯз мо ба соҳаи иҷтимоӣ аз он ҷумла соҳаи маориф тандурустӣ 421 сомонӣ маблағ равона кардем ки ин маблағҳо барои харидории маводҳои сӯхт истифода бурда мешаванд. бо истифода аз имконоти хуби ҳамкории шуъбаи маориф бо муассисаҳои хоҷагии ҷангали ноҳияи Хуросон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҳамзамон ҷиҳати харидорӣ кардани ҳезум низ маблағҳои заруриро ҷудо намуданд. акнун мутахассисони хоҷагии ҷангал метавонанд ки мактабу дигар муассисаҳои зертобаи бахши маорифро бо сӯзишворӣ таъмин кунанд. мо ҳар сол барои мактабҳо барои қисмҳои низомӣ ҳезум тайёр мекунем. ҳамин сол ҳоли 400 метри куби тайёр кардагем. аллакай 250 куб метри кубиро таъмин кардем ба қисмҳои низомию мактабҳо. ҳозир бо давом дорад. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ибтидо ба самти иҷтимоӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. тавре иттилоъ дода барои саривақт харидор кардани ангишти сифатнок дастгириҳои иқтисодӣ ба сомон расонида шуда аксари таълимгоҳҳои ноҳия ба зимистони дар пеш истода омода карда шуданд. кормандони шуъбаи маориф шишабандии муассисаҳои таълимӣ ва ҳолати хуб доштани бештари таълимгоҳҳоро дар робита ба ҷараёни зимистонгузаронӣ хуб арзёбӣ карданд. дар беморхонаи марказии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ шароит барои ин давраи пурмасъул тибқи талабот аст. дар ин ҷо ангишту ҳезум захира карда шуда дастгоҳҳои гармидиҳандаи барқӣ ҳам дастрас гардиданд. барои зимистонгузаронии солҳои 2019 ва 2020 беморхонаи марказӣ ва беморхонаи рақамиҳо омада мебошад. ҳамаи беморхонаи рақамӣ бо ангишт санг таъмин мебошад. шишабандӣ 100% дар ҳама беморхонаи рақамӣ ва беморхонаи марказӣ гузаронда шудааст. 25 000 маблағгузорӣ пешбинӣ шудааст.
дар маркази вилоят шаҳри бохтар низ роҷеъ ба сардиҳои фасли зимистон тадбирандешӣ карданд. Дар калонтарин марказҳои тиҷорати Хатлон, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ҳоҷишариф ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фаровони шаҳри бохтар бо ҷалби соҳибкорон хеле зиёд маводи сухт вориду захира карда мешавад. тавре масъулини бозори фаровони шаҳри бохтар иттилоъ доданд, ҳам аз имконоти иқтисодии муассиса ва ҳам дар иртибот бо тоҷирону соҳибкорон аз конҳои ватанӣ ва ҷумҳурии Қирғизистон ангишсанги аълоро дастраси сокинон гардониданд. дар ҳамин замина аз ҳозир маҳсулоти кишоварзиро ҳам вориду анҷом хоҳанд кард. ин тадбир ба он замина мегузорад ки дар айёми зимистон низ шаҳрвандон дар харидории маводи озуқа махсусан сабзавоти тару тоза ва мева дастрасии хуб дошта бошанд. муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникии ноҳияи Ховалинг дар тӯли фаъолияташ садҳо мутахассисонро тарбия намуда ба воя расонидааст ки имрӯзҳо дастпарварони ин таълимгоҳ дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ адои вазифа намуда истоданд. ҳикматулло ҳусейнзода гузориш медиҳад. муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникии ноҳияи Ховалинг дар тарбияи кадрҳои баланд ихтисоси соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ нақши арзанда дорад. ҳоло дар ин ҳунаристон аз рӯи 7 ихтисос толибилмон ба таҳсил фаро гирифта шуданд. мавҷудияти шароит имконият медиҳад ки бахшҳои гуногуни ноҳия бо мутахассисони баланд ихтисос таъмин карда шаванд. имсол дар муассиса 50 нафар хонандагон ки 83 нафарашонро духтарон ташкил медиҳанд ба таҳсил фаро гирифта шудаанд ки ба онҳо 58 нафар омӯзгорони дорои тахассуси дараҷаҳои 1, 2 ва олӣ таълим дода истодаанд. бо мақсади рушди ҳунарҳои мардумӣ дар муассиса курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ, қолинбофӣ, адрасбофӣ, тоқибофӣ, ҷуробофӣ ва бисёр дигар ҳунарҳои мардумӣ ба роҳ монда шудааст ки айни ҳол як утоқи ҳунарҳои мардумӣ таҳия намуда барои озмуни беҳтарин утоқи ҳунарҳои мардумӣ пешниҳод менамоем. ин имконият медиҳад ки ин ҳунарҳо ба насли оянда ва мерос гузошта шавад. дар муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникии ноҳияи Ховалинг тамоми шароит муҳайё карда шудааст ки ба баланд кардани дониши муҳассилин таъсири мусбат мерасонад. ҳикматулло ҳусейнзода аз ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилооти ахбор ба анҷом мерасад. хайр саломат бошед.